салом бинандагони азизи телевизиони Баҳористон. имрӯз ман Шаҳлои Комрон мехоҳам ба шумо доир ба пуст каме маълумот диҳам. барномаи мо бахшида шудааст ба бисолаи омӯзиши фанҳои дақиқ. пуст чист? пуст ҷилди бадани одам аст. он сохт ва вазифаҳои гуногун дорад. пуст организмро аз ҳар гуна таъсироти зарарноки муҳит ва микробҳо ҳимоя мекунад. яке аз вазифаҳои муҳими пуст нигоҳ доштани ҳарорати бадан, ҳифзи организм аз гармо ё сармо аст. аз гармии зиёд организм арақ мекунад. арақ ба воситаи ғадудҳои арақбарор ба берун мебарояд. якҷоя бо арақ аз организм миқдори зиёди моддаҳои зарарнок низ хориҷ мешаванд. дар баробари ба воя расидани инсон пусти ӯ тағйир меёбад. дар давраи кӯдакӣ пуст нафису нозук буда зуд осеб мебинад. ба пиргаштани организм пуст тадриҷан пажмурда мешавад. барои фаъолияти мӯътадили пуст онро тоза нигоҳ доштан зарур аст. ҳафтаи 1 ё 2 маротиба бо оби гарму собун шустани бадан барои саломатӣ аҳамият дорад. оё одам пусташро иваз мекунад? бале, пуст аз ду қабат иборат аст. қабати дарунӣ пусти аслӣ ё дерма ва қабати берунӣ пустпарда ё эпидермис. дар эпидермис рагҳои хунгард вуҷуд надорад. он аз ҳуҷайраҳои фафтида ташкил ёфтааст. қабати поёнии эпидермис аз ҳуҷайраҳои фафтида иборат аст, ки тавлидкунандаи ҳуҷайраҳои наванд. қабати болои он аз ҳуҷайраҳои фафтидаи пулакча шакл таркиб ёфтааст. қабати болои пуст хушкида мерезад. ҳамин тавр пуст ҳамарӯза миллиардҳо ҳуҷайраҳои нав тавлид карда ҳамин миқдор ҳуҷайраҳоро гум мекунад. ҳуҷайраҳои фафтидаи пустро мо бештар ҳангоми аз пой кашидани ҷуроб мебинем. бо туфайли чунин тағйирот пуст ҳамеша бо тароват аст. аз ин лиҳоз вақте болои пуст ранг ё маводи дигар мерезем, бо гузаштани вақт он тоза мешавад. яъне қабати болои пуст хушкида ҷои онро пусти нав мегирад. хун дар рагҳои хунгард пайваста дар ҳаракат буда ба ҳамаи узву бофтаҳо ворид мешавад ва гӯё онҳоро бо ҳам мепайвандад. хун дар организми одам вазифаи гуногунро иҷро мекунад. масалан, оксигенро аз шуш ба бофтаҳо, гази карбонатро аз бофтаҳо ба шуш мебарад. хун муҳити дохилии организм, яъне фишор, миқдори об, намакҳои маъданиро танзим намуда ва гӯё онҳоро дар ҳолати доимӣ нигоҳ медорад. хун чӣ гуна дар гардиш аст? хун ба тавассути сурхраг, артерия ва сиёҳраг венаҳо, ки ду доираи сарбаста, давраҳои хурд ва калони хунгардишро ба вуҷуд меорад, ҳаракат мекунад. хун ба воситаи сурхрагҳо аз дил баромада ба воситаи сиёҳрагҳо ба дил бармегардад. ин буд каме маълумот доир ба пуст ва хуни одам. хайр, то барномаҳои дигар.